марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи футбол дар доираи бозиҳои олимпии Токио ба анҷом расид. Яке аз муддаиёни асосӣ барои унвони қаҳрамонии мунтахаби олимпии Аргентина натавонист ба даври плей-офф роҳ ёбад. Аз ҷараёни вохӯрии дастаҳои Аргентина Испания гузориши ҳамкорамон меҳрувари кишвар. дар варзишгоҳи Саитама стадиуми шаҳри Саитама вохӯрии марказии даври сеюми марҳилаи гурӯҳии бозиҳои олимпӣ дар риштаи футбол миёни дастаҳои то 23 солаи Аргентина ва Испания баргузор гардид. ин бозӣ барои ҳардуи дастаҳо муҳим ба ҳисоб мерафт, чун пеш аз даври охирин дар гурӯҳи Си ҳамаи дастаҳо имконияти баромадан ба марҳилаи навбатӣ доштанд. Испания дар ду давр 4 имтиёз ба даст овард, Австралия ва Аргентина 3 имтиёзӣ, Миср бошад 1 имтиёз. Яъне аз натиҷаи ду рақобати охирин дар гурӯҳ иштирокчиёни марҳилаи чаворякниҳоӣ аз гурӯҳи Си муайян мешуданд. дастаи олимпии Испания ҳайати қавитарини худро ба майдон ворид кард, ки аз миёни онҳо чанд нафар дар чемпионати Аврупо 1 моҳ пеш дар ҳайати тими миллии кишвар бозӣ карданд, аз ҷумла дарвозабон Унай Симон, муҳофизатгарон Эрик Гарсия ва Пау Торрес, нимуҳофизатгарон Педри, Микел Оярсабел ва ҳамлавар Дани Олмо. аз оғози рақобат испаниҳо бо сабки дӯстдоштаи худ товро ба ихтиёри хеш гирифтанд. Аргентина бетӯб ақибнишинӣ мекард. дар ҳафти қисми аввал Фурияроха ҳадди ақал метавонист 3 гол занад, аммо дар марҳилаи ниҳоии ҳуҷумҳои хеш футболбозон ба фориғболӣ роҳ медоданд. ҳамин тариқ қисми аввали дидор бидуни гол ба анҷом расид. қисми аввали бозӣ дастаҳо бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид ва мо айни замон бо рӯзноманигорон аз Аргентина қарор дорем ва аз онҳо таъссуроташонро дар бораи бозӣ мепурсем. бозии бисёр мушкил барои дастаи мо. Испания дастаи пурқувват аст. Дилам дар ҳарос аст. албатта дил мехоҳад ки Аргентина пирӯз гардад, аммо ба асли воқеа агар нигоҳ кунем, шонси дастаи мо зиёд нест. ман намехоҳам доду вой карда гӯям ки Аргентина Испанияро шикаст медиҳад. беҳтараш хомӯширо ихтиёр мекунем ва вақт ҳамаашро нишон медиҳад. I want to trust. It's very difficult and only watch. Okay? Vamos, vamos, Argentina. Vamos, vamos a ganar. ба даври чаворякниҳоӣ баромаданд. мо дар минтақаи махсус қарор дорем ва дар интизор он ҳастем ки яке аз футболбозонро даъват намоем барои мусоҳиба. аз паси мо Педри аст, Асенсио, Вальехо ва якчанд футболбозони дигари тими миллии Испания. футболбозони Аргентина фавран тарк карданд майдонро, чун онҳо бо натиҷаи мусоҳиби бозии худро ба анҷом расониданд ва ин маънои онро дорад ки онҳо ба марҳилаи ҳазфӣ намебароянд. бисёр ғамгин гаштанд, барои ҳамин бо касе ҳам суҳбат накарданд. English, yeah. Thank you so much. How you estimate today's game? You couldn't win, but anyway, it was a good performance by your team. Yeah, it was a great performance. I think. имрӯз бозии олӣ буд. бозии хуби худро минбаъд низ идома хоҳем дод. маҷбур месозем ки рақибон аз паси туп даванд. мо иқтидори худро хуб медонем ки то куҷо расида метавонем. This is our biggest strength, and after that, we know they have a lot of potential, a lot of strength, and they run a lot. So the key today was to keep the ball moving fast and try to find the spaces. How important Olympic Games for Spain team? Well, this game is very, very important. I think. барои мо бозии имрӯз муҳим буд. дар чунин ҳолат бовариамон ба қувваамон зиёд мегардад. баъзе камбудиҳо ҳастанд ки бояд бартараф намоем. ҳозир акнун бояд каме истироҳат кунем. 2 рӯзи дигар то бозии навбатиамон дорем. We have 2 days until the next match, and I think we're gonna go there with all our strength. Do you feel your team as the favorite of this tournament? Well, I don't want to. барои пирӯз шудан ё нашудан ҳоло чизе гуфта наметавонам. дар пеш рақибони пурқувват ҳастанд. дида истодам ки ҳар як бозӣ мушкил аст. биёед ба ҳар як бозӣ танҳо аҳамият диҳему дар бораи ғалаба дар мусобиқа шитоб накунем. Game by game, and let's see. Thank you so much. Pedri, la temporada fue dura para ti. ¿Te sientes cansado en los Juegos Olímpicos? ростӣ ман хастагиро эҳсос накардам. кӯшиш мекунам ки дар ҳар бозие ки иштирок менамоям новбаста аз мусобиқа омодагӣ хуб бинам ва тамоми қувваро дар майдон истифода барам. Juegos Olímpicos para usted personalmente.
фикр мекунам ки дар ҳайати мунтахаби испания тамоми мусобиқаҳо муҳим ҳастанд. дар ин ҷо буданам ифтихор мекунам, зеро на ба ҳама муяссар мегардад ки дар олимпиада баромад кунад. Мигел Мерино гуфт ки дастаи худро яке аз муддаёни асосӣ ҳисоб намекунад, зеро ки дар пеш боз рақибони пурқувват вуҷуд доранд ва зидди онҳо бозӣ кардан лозим аст ва бозии беҳтаринро бояд нишон дод баҳри пирӯзӣ. Ба ҳар сурат хоҳем дид ки дастаи Олимпии Испания чӣ тавр баромад менамояд. меровари кишвар Сайнурдин Амиршоӣ, Парвиз Нориён, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.